овозхони маъруфи кишварамон. خیلی گپ نیست که کسی رقم یک است، کسی رقم دو است. дар консерт чиптагузаронӣ ҳо шуд. برای همونا منفیت داشت. аз ҷиҳати молиявӣ. از جهت مالیوی از شما چی فایده نباشد با شما هیچ کس نه سلام میکند و نه کار میکند و نه برنامه میکنید. برای شما میکنید شما برای خودشان گفتن دادیم ماها اقامانه کافتن دو میسره که هیچ کار نمیکنه. مرحبا. بوی تو رسد کفن از 100 پاره کنم ای یار. تشکری زیاد. بسیار بسیار عالی. من میبینم، من میدونم، من خبردار هستم. خیلی ممنون خانم. همین نگر باقی در دست خداوند است. нафаре ро ки дар зиндагӣ дӯст мегӯем бояд рӯзи як маротиба агар дераш бошад ҳафтаи як маротиба бояд дидорбинӣ бошад, бояд ҳамсӯҳбат шавӣ, ҳамнишаст шавӣ. аммо ташвишҳои зиндагӣ, қонунҳои зиндагӣ гоҳо ба чунин рӯзҳое оварда мерасонад ки моҳҳову ҳатто солҳо аз дӯстат бехабар мемонӣ ки масалан дар кадом ҳол бошад, бо чӣ кор машғул бошад, дар куҷо бошад. вале шукр ки сабти барномаҳо ҳаст, баҳонаҳо ҳаст ки мо дӯстамонро аз наздик мебинем, ҳамсӯҳбат мешавем, ҳамнишаст мешавем. яке аз дӯсти дерinaи мо овозхони маъруфи кишварамон, ҳамсоли мо Фараҳманд Каримов ки бо ташаббуси бевоситаи барномаи Чароғи тобон ки бо дастгирии бевоситаи марказии стоматологии Садаф ҳафтаи як маротиба таҳия мешаваду рӯи экрани шумо пайдо мегардад, мо ҳамин дӯстамонро даъват кардем. ассалому алайкум. дуруд ба шумо дӯсти азизам. рости як чанд муддат буд ки шуморо ёд карда будем. гуфтам ягон вақт занг мезанам Маҳмудхон, ягонҷо мешинем суҳбат мекунем ки дило наздик буд аст, худатон занг задед. саломат бошед. ман гуфтам ки мавзӯи суҳбатамо чӣ мешавад. шумо гуфтед ки ман намегӯям, ҳамунҷа суҳбат мекунем. рости гап ман дар ягон барнома дар ягон ҷамъ омад то ин дараҷа дилам тез назада буд ки суҳбат чӣ мешуд, ман чӣ мегуфта бошам. хайр иншоалло ҳаракат мекунем ки як суҳбати хотирмон бошад, як суҳбати озодӣ дошта бошем ба шумо дӯсти азизам. ҳамфикри шумо ҳастам. яке аз сабабҳои даъватамон агар сабти барнома бошад, дигараш дидорбинӣ. рости ман нав ютубро баргардон кардам, онҷо дидам ки расо 7 моҳ пеш як суҳбати телевизионӣ доштем. 7 моҳ шудааст? 7 моҳ шудааст. вақт чӣ қадр тез мегузарад. вақт чӣ қадр тез мегузарад. ба ин хотирам гуфтем як бор шуморо даъват кунем, аз наздик бинем, ҳамсӯҳбат шавем. пеш аз гузарем ба саволҳо, пеш аз оне ки расман барномаро шурӯъ кунем, аввалан аз таби Фараҳманд пурсон шавем ки табаш чӣ гуна бошад. шукри худо табамон болида аст. барои чӣ бояд хира бошад? шукри худованд. саломат безор ҳамеша таб болида бошад. албатта. хуб Фараҳманд, давоми ин рӯзҳо кадом корҳо шуморо банд кардааст? кадом корҳое ки масалан тавассути Инстаграм шумо ҳоло хабар надодед? фаҳмидам. давоми ҳамин рӯзҳо аз пайи бандубасти консерт ҳастем. чун консерт? бале, бандубасти консерте ки шуда гузашт. онҳое ки намедонанд, мо дар таърихи 1 сентябри соли равон соли 2023 дар шаҳри Хуҷанд консерти худа гузошта будем ва аз пайи бандубасти сабти он консерт ҳастем ки ҳарчи зудтар ҳамон сабти консерт пешкаши азизои худ гардонем. кам мондааст ки сурудҳои нави мо дар он ҷо чун саро дошт, як навгониҳои мо, як идеяҳои хуби мо дар ҳамон консерт рӯи кор омада буд. иншоалло пешкаши азизои мо мегардад. Фараҳманд аввалин консерт буд дар Хуҷанд? медонед, бале, тӯли 6 соле ки ман дар рӯи саҳна ҳастам. аввалин консерте ки аввалин консерти мо дар шаҳри Хуҷанд дар тӯли 6 соли фаъолияти корӣ мо. чаро ин қадар дер? намедонам, рости ҳамин савола бисёр метиҳанд ки чаро шумо дар Хуҷанд газидем. шояд тақдир бошад, шояд як хости худо бошад, шояд як
намедонам ба хубӣ бошад ё ки ба хости худо бошад ё ки ба ноомади кор ман намедонам ин чӣ буд як сабабе буд ки бо хости худованд мо маҳз ана ҳамин санаи ана ҳамин вақту ана ҳамин чӣ рост омад ва мо ана ҳамин консерт дар соли 2023 шуморо хуб мешиносанд дар Хуҷанд? Масалан барои худатон чандон аён аст? шукри худо дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳурӣ тамошобинони шунавандагони худа дорем. фикр намекунам ки нашиносанд, фикр намекунам ки гӯш накунанд. ба ҳадди як гӯем ки як майда ҳам бошад, як аудиторияи майда ҳам бошад. шукри худованд ҳастанд шунавандаҳои мо дар Хуҷанд. ана боз дар толори пури консерт боз ман як бори дигар барои худам боварӣ ҳосил кардам ки буданд мухлисони мо дар шаҳри Хуҷанд. хуб, дар консерт чиптагузарониҳо шуд? Не. ман дар таърихи умуман ман дар таърихи эҷодам, дар таърихи 6 соли эҷодам ягон маротиба ба ҳамин роҳ надодам ки консертро чиптаро гузаронед, як каса маҷбур кунед, хоҳиш кунед. Не, бигзор дар ҳамон толор бигзор ба ҷои 700-800 нафар бигзор 50 нафар 100 нафар нишинанду аммо мухлиси ман боша. ман наметавонам рости як каса маҷбур кардам, як каса хоҳиш кардам консерти мо равед. ҷойҳои холӣ чӣ таъсир расонида метавонад ба фараҳманд? ҷойҳои холӣ медонед ба фараҳманд умуман ба фикри ман ба санъаткор ҷойҳои холӣ медонед як ҳикмате дорад. чӣ ҳикмат? зиёдтар кор кун, зиёдтар эҷод кун, ҳатман ки фикр мекунам ҷойи холӣ намешавад. умуман ҷойи холӣ буданд дар шаҳри Хуҷанд? Не, дар шаҳри Хуҷанд шукри худо ҷойи холӣ набуд. баъзе шаҳру ноҳияҳо буданд як чанд вақт пеш ки гӯем ба нерӯи мо канда партофтанд, баъзе таъсирҳои манфӣ буданд ки мисол як чӣ, аммо ман аз ин рӯ афтода нестам. ман дили пури мухлисони худам дорам. канда партофтан яъне ин дасти ки расида бошад? душманони фараҳманд? намедонам Маҳмудхон қад саволот чуқур натед. масалан шумо гуфтед канда партофтан дасти ки расида бошад? ман намедонам. одам як дӯст дошта бошад ҳазор душман дорад, аммо ман аз ин ҳаволашам бахт дорам. чанд фисади барномаи консертӣ ба таври зинда сурат гирифт? рости гап ин ягон ҷои пӯшидаю, ягон ҷои чӣ нест. дар барномаи консертӣ мо пурра бо фонограмма буд, аммо ман ҳеҷ гоҳ аз зинда сароидан наҳаросидам. ҳар ҷое ки хоҳиш мекунанд, ҳар ҷое ки маврид ҳаст, мо шукри худо зинда месароем. мо аз ин чиз ҳарос надорем. шукри худо ягон камбудӣ ҳам дида намешавад дар гӯем дар рафти кори мо, аммо зинда сароидану ҷуръат кардан фикр мекунам ки кори на ҳар санъаткор аст. ман аз ақраб наметарсам, вале аз неш метарсам. ман ба шумо хоҳиш карда будам ки маро нагузоред ки зинда сароям, зеро бисёр шаб як базми зинда, базми вазнин гузашта буд, аммо шумо боз омадед ба ҳамин мавзӯъ. аз ман шумо ин ба хотири исбот кардан буд? бале, ягон ҷое чӣ нест. ман аз ақраб наметарсам. ман аз ақраб наметарсам, вале аз неш метарсам. ман аз ақраб наметарсам, вале аз неш метарсам. надорам шиква аз бегонагон, аз хеш метарсам. мани ҷӯлидаро набуд ҳаросе аз сухан гуфтан, валекин аз забони хеш беш аз беш метарсам. сухан гуфтанам як мавриду як чии худа дорад. ман аз он чи камбудӣ ҳасту камкурсӣ дорад. аввалан аз бинандагон, аз донандагони сухану аз он ки моро тамошо мекунанд узри худа мепурсам. фараҳманд, ҳеҷ аз хотирам намеравад масалан ҳамон рӯзҳое ки воқеан ҳам Фараҳманд Каримов рақами як буд дар сомонаи ютуб. имрӯз барои худатон аён аст ки ҳамон рақами якро дигар нафарон гирифтанд? саломат бошед. ин хел гап нест ки касе рақами як аст, касе рақами ду аст. дар радаи аввал гӯем, дар қатори аввал майлаш ҷои як нагуфтем. буданд ҳолатҳое ки мо суруд мехондему
дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёр талаботи зиёд дошт. Ана ҳамон равияю ана ҳамон сабке ки буд Маҳмудхон бо баъзе продюсерое ки кор мекардем, бо баъзе нафароне ки мо кор мекардем, аз парда берун барои ҳамуно манфиат дошт. аз ҷиҳати молиявӣ, аз ҷиҳати молиявӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштан, барои гӯем ки як просмотри зиёд гирифтан манфиат дошт. аммо барои мо манфиаташ кам буд Маҳмудхон. фақат шинохта шудан. бале, фақат шинохта шудан барои. аммо мо имрӯз Маҳмудхон бо мурури замон такяро ба гӯем ки аз он тараф ин тараф гирифтем. мо бояд сурудҳое хонем ки як ҷое ки як кас гӯш мекунаду як кас гӯем ки шуморо тамошо мекунад, хоҳ ба тарзи зинда бошад, хоҳ ба тарзи фонограмма бошад, аз шумо ҳаловат барад. аз суханронии Фараҳманд дарк кардам ки масалан фикри 5 сол пешинаи Фараҳманд аз имрӯза фикраш куллан фарқ мекунад. албатта, чаро не? мо бузург мешавем, мо калон мешавем. одамизод аз мегӯянд аз гаҳвора то гур дониш биҷӯед. имрӯзатон аз дирӯзатон фарқ мекунад, барое ки дирӯзатон барои имрӯзатон як панде мешавад. медонед ҳамин чиз. қабул. шумо зимни суханрониятон бобати продюсерро ҳам андаке ҳарф задед. норозигӣ доред аз продюсерҳои қаблӣ? на, Маҳмудхон, ягон ҷои норозигӣ надорад, аммо як чиро барои худ дарк кардам ки дар ҳамин замона то аз шумо як чи фоида набошад, бо шумо ҳеҷ кас не салом мекунаду не кор мекунаду не. аммо ман намегӯям ки мисол ин нафарон фоидаи шахси худа не. ин нафарон кор карданд ба фоидаи тарафайн. ҳамон корҳо буду, ҳамон эҷод буду, ҳамон маслиҳатҳо буд. шукри худо имрӯз моро халқ мешиносад. ҷо мегузарем номи моро гирифта фарёд мекунанд. ҳамон корҳо буд, ҳамон эҷод буд, ҳамон маслиҳатҳо буд, ҳамон чиз буд. аммо фикр мекунам ки агар 5 сол пеш ҳамон фикронии ману ҳамон ақидаи ман ҳозир мебуд, ман фикр мекардам ман роҳи корма дигар мекардам. чаро ҳамон солу замонҳо масалан саҳифаи шахси худатонро дар ютуб боз намекардед? мо шартнома доштем. мо шартнома доштем иҷозат ки набуд. 5 сол, бале, 5 сол, 6 сол тамоми маводҳои мо аз ҳамон канал меравад. хуб, баъди поён ёфтани шартнома масалан чаро аз саҳифаашон пок накарданд? ё дар шартнома чӣ ҳоҷат аст? чӣ ҳоҷат аст? ту чӣ лозим аст ки уна пок кунеду, уна пок накунеду? чӣ лозим аст? барои чӣ? бигзор истад. даъват кунанд мебинем, ҷое ки даъват накардан мо меҳмони нохона чӣ кор мекунем? ройгона баромад мекунем? чаро не? вақте ки гуфти гапо ки ҳамун ҷо дидем ки талабот ҳасту, ҷое мешавад ки ройгон баромад мекунед, ҷое мешавад ки бо пулаки, бо ҷое мешавад ки меред пул метед баромад мекунед. аз ин чиз ягон ҷои вай надорад. яъне нигоҳ мекунед талаботи ҳамон муҳитта нигоҳ мекунед, ҷомеаро нигоҳ мекунед. ҳамин ҳолатам шудааст маблағ пардохт кардед? мо маблағ пардохт мекунем. қабл чанд буд? чо мекунед чимо? барои худашон гуфтанд додем баромад кардем. ин ягон ҷои чиам нест. ҷое шуд ки бо мо баромад кардем, ба мо пул додам. бо ҷое шуд ки ҳам хеле ройгон рафтем баромад кардем. ҳамин аст Маҳмудхон. ин ягон ҷои гӯем ки ҷои шарму ҷои ҳаё нест. ин ном дорад шоу бизнес. бале тиҷорат гӯем, ё бизнес бо забони тоҷикӣ тиҷорат гӯем, ҳамин гуна нозикиҳои худро дорад. онҳое ки мехоҳанд вориди ҳамин олам шаванд, пешаги як омодагии ҷиддӣ бинанд. Фараҳманд, чӣ орзуҳое дар дил мондааст ки токунун амалӣ нагардидааст? яке аз орзуҳои ман ин баромад кардан дар саҳнаҳои байналмилалӣ. барои чӣ мо қатори устодои худомо, қатори устод ҷорабек муродов, қатори устод авзалшо шодиев, боана дигару дигар устодо, чӣ ба мо наметонем? чӣ ба мо наметонем ки арсаи ҷаҳонӣ баромад карда бошем? орзуи ман ҳамин аст. амалӣ мешавад?
ҳаракат доред? албатта, барои чӣ не? хуб имрӯзҳо берун аз тоҷикистон гӯем дар аксар мамлакатҳои дунё дурам намеравем, масалан дар давлатҳои ҳамсоя буд дигар озмунҳо рафта истодааст байни санъаткорон. чаро иштирок намекунед? аз нагирифтани ҷой масалан метарсед? масалан дар ӯзбекистон артист, дар дигар мамлакат Got Talent, дигар озмунҳо рафта истодааст. чаро фараҳмандро намебинед? дар тоҷикистон чиба намерем? берун аз тоҷикистон ман дар назар дорам, чун шумо гуфтед мехоҳед ки дар саҳнаҳои берун аз мамлакат баромад дошта бошед. ростӣ ман якчанд чиёро тамошо кардаму, аммо дар сарам ҳам назадааст ки як чӣ наомадааст ки дар ҳамон озмун иштирок кунам. хайр бошад, дар оянда бошад, тайёр шавем иншолло. аз нагирифтани ҷои аввал метарсед? чун иқадар ҳаводорон ҷои тарс дорад. масалан чӣ қадар ҳаводорон, чӣ қадар нафароне ҳастанд ки масалан фараҳмандро мешиносанд, яке фараҳманд пеши онҳо хиҷолат нашавад? ин ягон ҷои тарс ҳам надорад, ягон ҷои чӣ ҳам надорад. санъаткор бояд кор кунад, ҳамаш мешавад. ягон ҷои тарсу ҳарос надорад. вақти соати худа дорад ҳама чиз. шояд як вақт як пешниҳоде мешавад ки як нафар мебиёд мегӯяд ки ман то ба фалон озмун тайёр мекунам, тӯли фалон вақт мо тайёр мешим, ман бо ҷон дил рӯз мешавам. бор мекунед? ман бо ҷон дил рӯз мешавам. агар сатҳи байналмилалӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ бошад, ман бо ҷону дил бигзор ман ҷой нагирам, бигзор ман ҷои охирӣ намгирам, аммо аллакай дар ҳамон ҷо рафта баромад кардану тоҷик будани худо дар ҷо эътироф кардану дар ҳамон ҷо муаррифӣ кардани миллати тоҷик, ин худаш як ҷои аввали дигар аст. чӣ гӯям Маҳмудхон, дар ҳамон суҳбати 7 моҳ пешангимонам шумо мана кофтед дар бораи вале чизе наёфтед. хизмата гуфтед, мана дар бораи хизмати ҳарбӣ гуфта гузаштем. мана имрӯз омадеду бо кофтед намедонам ман то тонистанам шумо бо гуфтасед намедонам фаҳмидасед, вале чизи худа дона гирифтасед ё нагирифтасед намедонам. хайр Маҳмудхон, ҳамин дигар боқӣ дар дасти худованд аст. саломат бошед. медонед гоҳо шояд баъзан нафаро аз ман хафа шаванд, баъзе мусоҳибои мо, вале шумо ҳаракат мекунед як таронаиро рӯи кор оред ки писанди мардум бошад. агар ман ҳозир шуморо даъват кунам гӯям ки кадом тарона фараҳмандро муаррифӣ кард, аввалин устодатон ки буд ё падару модаратон розӣ буданд, медонед ин аввалан ба худи мусоҳиб маъқул нест. дуюм ба он инсонҳое ки аз он тарафи экран, ман намедонам алон чанд нафар моро тамошо карда истоданд, чи тавассути телевизион, чи тавассути сомонаи ютуб, ман намедонам, аммо вақт нишон медиҳад. ман бо боварӣ гуфта метавонам ки мегардонам мегузарам ба дигар навор, ба дигар шабака. аз ин хотирам ман фикр мекунам ки ин суханҳои ман шуморо нороҳат намекунад. нороҳат намекунад, ана хуб аст. ана акс машқ боз мекунам. хоб навбати фараҳманд. тамоми санъаткорро мешиносед? бо тамоми санъаткорро равомат доред, муносибати хуб доред, бисёр инсони хоксор, инсони хуб, инсони беҳтарин аст. ҷомеаро дида истодед ки баъзе нафарон санъаткор шуда истоданд, баъзе нафарон аз санъат рафта истоданд. ман як савол дорам ба шумо. ягон бор фикр накардед ки ягонта суруд сароеду дар телевизионҳо пахш кунед? суруд. хуб дар бораи ҳамин гоҳ бисёр фикр мекунам. азбаски масалан чандин аз ҳамкасбони мо ба ҳамин кор рафтанд, яке мо ҳам ба ҳамин кор даст занем агар тақлид нашавад. инҷо тақлид нест. шумо мехостед ҳаминро ё не? ман аз аввал майли масалан сурудхонӣ дорам. доред? бале. ана акнун дар шоҳидии мухлисон ман мехостам барои барномаи чароғи тобон тамошобинони ютуб канали аҳрори ченел Маҳмудхон Аҳрорӣ ва ман мехостам аз дили соф ки Маҳмудхон Аҳрорӣ 4 мисра суруд замзама карда бошанд бо қарсакҳои мо шумо. ин худи гӯё ки ба фараҳманд занг мешаду мо шуморо ба ҳайси баранда даъват мекунем ба тӯи мо. ман агар ба ман пешниҳод шавад ки ба ягон барнома, ба ягон тӯй ҳамчун як эксперимент, ҳамчун як ба тарзи профессионали неву, барчи як ҳаваскор, ман рад намекардам.
باور کنید برنده یا که همچون یک گوییم که رووی یگان برنامه اگر وای کند من رد نمیکردم فقط به حیثی هوسکار به طرز پروفسیونالی نی برای که همه در جاده خود استواران در جاده خود گوییم که جاده خود نقض میدونن برای همین گپ دیگه جان نمیده محمود خان خد دو میسره سرود میخوندید من دلم آرام میگرفت که محمود خان ایقا منه کافتن دو میسره اکا هیچ کار نمیکنه مرحبا خب باری اول من از این طرف اکران برای اونانی که از اون طرف اکران ما رو همراه کرده سرود میخونم این پیشکی میگم که با کمبودیش جدی اهمیت ندید چون تا کنون دعوای آوازخوانی نکردیم و شاید از این پس هم دعوای آوازخوانی نکنیم. از کجا میدونید شاید که شما از 4 مصرع سرود خونید و تماشابینای شما زیاد شود درست بعد میگید که همونجا فرمان خیلی نشسته بودیم و هوا یکم بار مرا هیچی گفته نمیشه این فقط خدا میدوند میخونیم شاید که صنعتکار شوید محمود خان شبها همه شب دردی تو را ناله کنم شبها همه شب دردی تو را ناله کنم در کنجی لحد یادی تو جانانه کنم 100 سال گذرد گر بر سری خاکم آیی بوی تو رسد کفن از 100 پاره کنم ای یار ای جان تشکری زیاد بسیار عالی همچون صنعتکار گفته میتوانم که آواز شما بسیار خوب سلامت باشید بسیار بهترین یگان جای کمبودی ندارد اما چون که شما گفتید همچون هوسکار بهترین محمود خان این یک شوخی بود این یک سلامت باشید بیننده‌های موندگویند که فرهمند اومد و سرود نخوند و یعنی در بین صحبت آوازخوانی نبود ما سخن فرهمند رو با زمین نگذاشتیم و خودمون سرود خواندیم من وقت میگم میشه اگر مهمانای ما بیایند و سرود نخونن ما خودمون همینجا سلامت باشید فرهمند برای اومدنتون رحمت تشکر زنده باشید من که در باب قید کردم سبب اساسی دعوت یکی برنامه دیگری دیدار من فکر میکنم که شما رو زیق نکردیم خسته نکردیم نه بسیار یک صحبتی سبوک بود بسیار یک صحبتی جالب دقت فکر میکنم که تماشابینان بعد از صحبتی ما این چیزا در کامنت ها می نوشتن در وای دیگرشون میگن حتما سلامت باشید خب فرهمند من فکر میکنم در انجام وعده میدهد که باز بعدی 7 ماه دیگر مهمانی ما میشه چرا 7 ماه شما دعوت کنید ما یگان دعوت شما رد نمیکنیم شما بعدی 7 ماه دعوت کنید اما یک چیز چون امروز آشکارا حرف زده ایستادیم اما یک چیز میدونید گاه من مشاهده می‌نمایم من میگم فرهمند با بعضی همکسب ما با بعضی آوازخوان‌ها اگر مراجعت میگیره ای راست دیگه همین قصیرگاریم ای قده و من میبینم من میدونم من خبردار هستم که مثلا همه آوازخوان چندان سیرکار نیست چون من هم در همین عالم هستم مثلا میدونم که این از امکان دور نه برای آمده صحبت کردن اما نمیآیند اما من نمیدونم سبب در چی باشد که باز همون گپ شو بیزنس اینقدر سیرکار هستیم اینقدر سیرتشی با وقت هفته آینده ماهی آینده بعد این اید بعد وای اید اما میدونید یک چیز رو من امروز آشکارا گفتنی هستم ما شما رو دعوت میکنیم نه برای خودمون مثلا همین صحبت رو همین نوار رو من میگیرم خونه برده خودم تماشا نمیکنم برای هوادارانی فرهمند کریموف برای اونانی که مثلا ما رو همراهی کرده ایستادن خیلی وقت نشون میدهد به هر صورت یک بار دیگر سپاس من بایدم قید کنم که برنامه امروزه ما چون هر وقت با تشبوسی بواسطه مرکزی استعمارگری صدف روی کار و با صدف آشنایی نزدیک دارید بله با دندان ها یگون شکایت نیست؟ نه خدا شکر دندان ها نغزو چی گویم یکی از همکاران سرپرستانی کنسرتی ما بودن نعیم جان تورایی
بسیار یک انسانی زمینی هستن یک عجیب دنیا دارن این کس با این کسی زیغ نمیشه. برای همین نفر سپاس میگوییم که با دستگیری ایشون هم جوده تیپ و هم جوده صنعت هم کم کم بله صنعتکار بسیار دستگیری میکنن. من بسیار اهمیت میدم بسیار صنعتکارا رو این نفر دستگیری میکنن چون خود به صنعت شوق دارن و دوست میدارن. بسیار خوب است. بزرگ همین گونه انسان ها همین گونه افراد زیاد کردن. بینندگان عزیز و ارجمند، چون در بلاک فرهمند کریموف قید کرده گذاشتم، من فکر میکنم که من هم فکری فرهمند هستم که شما رو خسته نکردیم، شما رو ناراحت نکردیم، وقت شما رو بیهوده نگرفتیم با پیشنهاد این برنامه. برای تماشا نمودنتان سپاس، تشکر و امید برام می‌بندم که هفته آینده باز هم روی اکران شما پیدا خواهیم گردید. سلامت و سربلند باشید. برای معالجه همه نمودی دندانهایتان ما شما را در مرکز استоматологии صدف انتظار. مرکز استоматологии صدف دوامی 15 سال است که برای سالمی و زیبایی دندانهای شما کار میکند و طلبات همه مراجعت کنندگان را قانع می نماید. بهترین متخصصان کسبی در مرکز ما فعالیت برده طبابتشان به تمام استانداردهای جهانی جوابگو می باشد. مرکز دارای تکنیک و واسطه های اینواسیونی بوده. معالجه بیماری های کاریس، پولپیت، پریادنتیت، کندن دندان ها و گذاشتن دندان های صنعی، ایمپلانتولوژیا، سفید کردن دندان ها، وینیرمونی و دیگر نوع طبابت ها را بر دوش میگیرد. مرکز استоматологии صدف سازنده تبسم زیبای شما. تلفن 92 777 47 47